Салом мухлисони беҳтарини дунё. Баъди бох аз Атлетико Билбао дар Кубки Испания дар канал видео набаромада сабабе ки дар ин бора ҳеҷ чиз гуфтанӣ надоштам. Имрӯз дар бораи хабарҳои нав ва проблемое ки дар даруни даста рух дода истодаанд гап мезанем. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо компанияи 1x мебошад. онҳо на танҳо канали моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро. барои пешравии канал ва тез баромадани видео дар ссилка комментария буда даромада бо промокоди BARSATG соҳиби 6,500 рубл шавед. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. дар охирин даври тамринии Барселона бозингарон як машқи ғайриоддӣ карданд. Сармураббии каталониҳо Кике Сетьен, Антуан Гризман, Нелсон Самеду ва Самюэл Умтитиро маҷбур кард ки бо чашмони пӯшида дар гидроатрофи майдон ҳаракат кунанд ки ҳеҷ чизро дида натавонанд. ин машқ ҳамоҳангсозӣ ва самти фазоиро такмил медиҳад. хело машқи аҷоиб. Барселона мехост ползашиник Андрес Иньестаро ин зимистон ба даста баргардонад ки ӯ айни ҳол дар Висел Коби ҳунарнамоӣ дорад. Ба хабари Sport Yes ба Иньеста аз чанд даста пешниҳоди трансферӣ омад, ҳамчунин аз Барселона, ки дастаи каталонӣ мехост бозингари испаниро дар мавсими боқимонда ба иҷора гирад. аммо аз сабабе ки шартномаи Иньеста 2 соли дигар мондааст ва боз ӯ капитани даста мебошад ки онҳо дар Лигаи Чемпионҳои Осиё иштирок мекунанд, аҳд бастани шартнома ноком шуд. баъди тамом шудани шартнома бо Висел Коби Иньеста карьераи футболиашро ба анҷом мерасонад ва шояд карьераи тренериашро сар кунад. динарӯз бозингари испанӣ 37-ум трофеи худро гирифт дар карьераи худ баъди ғолибияти Суперкубки Япония бо Висел Кобе. ин роҳбарият рӯз то рӯз маро ҳайрон мекунад. хатти нимҳоя бе Иньестаам пур аст. акнун биёед ҳамаи легендаҳоро дигар даъват кардан мегирем. Давид Вилла ва дигару дигар. проблемаи асосии ин хатти ҳамла аст. агар роҳбарият як-ду бозингар дар трансфери зимистона мехарид, мумкин ки мо дар Валенсия ё ин ки дар Атлетико Билбао мағлуб намешудем. ҳар як бозингар дар даста нақши асосии худро бозӣ мекунад. дар як ҳафта 3 бор бозӣ кардан ин мушкил аст, ҳам ба Месси, ҳам ба Гризман ва ҳатто ба Фати. ҳатто дар бозиҳои охир маълум буд ки Месси хаста шудааст. ӯ на дар кубок дам мегирад ва на дар чемпионат. хай ояндааш ба хайр бошад. мегузарем ба хабари дигарӣ. ползашиники Барселона Филиппи Каутино ки айни ҳол ҳамчун иҷора дар Бавария бозӣ дорад, метавонад ба Ювентус гузарад. чӣ хеле ки Калчио Меркадо хабар медиҳад, бозингари бразилиро ба Ювентус пешниҳод мекунанд ки дастаи Туринӣ хоҳиши пурқувват кардани хатти ниҳояашро дорад. агар Бавария аз трансфери Каутино даст кашад, ҳамчунин Каутино зид нест ки дар ПСЖ, Ливерпул ё ин ки Арсенал карьераашро давом диҳад. Премер-лигаи Англия ин варианти асосии ӯ мебошад байни дигар лигаҳо. пешакӣ хабар баромад ки Барселона тайёр аст Каутиноро бо нархи 80-90 миллион евро фурӯшад, а Бавария бошад ҳуқуқи харидории бозингари бразилиро бо нархи 120 миллион евро дорад. дар ин сезон Каутино дар дастаи Бавария 18 бозӣ гузаронда 6 гол задааст. акнун истед бозингаро 140 миллион евро харидорӣ мекунӣ ва баъди 1-2 сезон ба иҷора медиҳӣ ва боз мехоҳӣ ӯро тамоман фурӯшӣ. барои чӣ роҳбарият намехоҳад ба Каутино як шанси дигар диҳад? ба даста тренери нав омадааст ки тактикаи ӯ тамоман аз Валверде фарқ мекунад. барои чӣ 100 миллион еврои дигар ба Фабиан Руиз аз Наполи харҷ кунӣ, агар ту ин хел бозингарро дар даста дошта бошӣ? гап дар бораи Каутино меравад. ва ман боварии комил дорам ки Каутино аз рӯи 100 маротиба беҳтар аст. Валверде ки ӯро истифода бурдан натавонист айби Каутино дар чист? бо ин хел роҳбарият ва бо ин хел трансферҳо Барселона аз топ даста ба дастаи миёна табдил мегардад. аламовар аст ки дастаи дӯстдошта дар зери чашмони ту фурӯ меравад. аз пушти 1-2 одаме ки тамоман намедонанд чӣ хел Барселонаро ба пеш баранд. то роҳбарият иваз нашавад, даста бадтар мешаваду беҳтар не. ҳатто Месси мехоҳад ки Бартомеу аз презентӣ равад. агар дар даруни даста мушкилӣ бошад, донем ки дар майдон бозӣ пеш намеравад. маслан Наполие ки Анчелоти роҳбарӣ мекард ва тренер бо президент соз набуд, дида будем ки чӣ хел даста фурӯ рафтак. Барселонарам ҳамин хел мешавад, агар ягон чораашро набинанд. форварди Барселона Лионел Месси хоҳиши тарки дастаро надорад, нигоҳ накарда ба оне ки бо директори варзишии даста Эрик Абидал конфликт дорад. хабар медиҳад Sky Sports.
ба хабари сомона бозингари 32 солаи аргентинӣ то ҳол мехоҳад дар даста боқӣ монад, ҳадди ақал то тамом шудани шартномааш. гуфта мешавад ки ваз пас аз гуфтугӯ байни Месси ва президенти клуб Хосе Бартомео ки ӯ бо Абидал алоҳида суҳбат мекард шиддат гирифт. бозингар ба гуфтушунӣ оид ба дароз кардани шартнома кушода аст, аммо ният дорад ки дар охири тамом шудани шартномаи ҷорӣ ба ин масъала баргардад. Месси мехоҳад ҳар сол шартномаашро дароз кунад. барса баръакс барои якчанд сол шартнома пешниҳод карданист ва умедвор аст ки дар моҳҳои оянда бо падараш ва агент Хорхе мулоқот кунад. ёдовар мешавад ки шартномаи эътиборноки ҳамлагари аргентинӣ тобистони соли 2021 ба охир мерасад. ин хабари хуб аст бародарон, барое ки Месси легендаи зиндаи даста мебошад ва ба хотири бозиҳои ӯ бисёри наврасон мухлиси Барселона шудаанд. бисёриҳо дар сомонаҳои иҷтимоӣ менависанд ки аз пушти Месси Барселона наметавонад аз сари нав худро барқарор кунад, аз сабабе ки ҳама бо Месси бозӣ мекунанд ва метарсанд ки бозиро ба ӯҳдаи худ бигиранд. бале, ин рост аст, лекин агар ба бозиҳои аввали сезон аҳамият диҳем ки он вақт Месси травма дошт, Барселона хело азоб мекашид. Барселона ба Месси эҳтиёҷ дорад нисбат Месси ба ӯ. агар Месси ва голҳои ӯ намебуд, Барса ҳоло дар ҷадвали голҳо дар даҳум ҷо қарор медошт. Барселона мехоҳад дар анҷоми сезони ҷорӣ ползашиник Адам Траореро ба даста баргардонад. скаутҳои Барселона якчанд маротиба бозиҳои вингер 24-соларо дар бозиҳои Премер-лигаи Англия тамошо карданд ва аз бозии ӯ қаноатманд шуданд. хабар медиҳад Daily Mail. дар 24 бозии Премер-лигаи Англия Трауре 4 гол зада 7 паси головар додааст. ҳафтбек соли 2015 аз Барса ба Астон Вилла гузашт, аммо баъди оне ки ӯ ба Мидлсбро гузашт, дастаи каталонӣ ҳуқуқи харидории бозингарро аз даст дод. шартнома Трауре бо Вулверхэмптон то июни соли 2023 мебошад. тобистони 2018 гургон барои трансфери ӯ 18 миллион фунт сарф кардааст. шахсан маро бозингарои тездав ва техникадор маъқул аст ба монанди Дембеле, аммо бозингари фаронсавӣ аз сабаби тез гирифтани травма натавонист 100% истеъдоди худро нишон диҳад. Трауре боз аз Дембеле тезтар мебошад, лекин ба мисли Дембеле истеъдод надорад. ба ин гап чӣ гуфтаниям бародарони ҷун? Трауре як сезон мешавад ки бозии хуб нишон медиҳад ва ҳатто дар трансфер маркет нархаш хиста аст, лекин ӯ метавонад дар Барселона бо анами хилсат бозӣ кунад. бале, ба Барселона бозингари тездав лозим аст. Месси дигар мисли пештара суръат надорад ва дар контрҳамла бозингари лозим аст ки тез тӯбро ба пеш барад ё ин ки аз пушти ҳимоятгарон гурехта гол занад. чӣ хеле ки худ Трауре гуфта буд, агар ӯро аз Барса ё ин ки Реал занг зананд, то ҳатман дар ин бора фикр мекунад ва ӯ қоил шуд ки бо ҷангу ҷанҷол Барселонаро тарк кардааст. мумкин ки Трауре айни ҳол дар Барса лозим бошад, аммо тобистон вариантҳои гуногун низ вуҷуд дорад. ба ҳамин тамом дӯстон, Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.